дар айни замон фарбеҳӣ ҳамчун як бемории музбини мубодилаи моддаҳо баррасӣ мешавад, ки дар ҳар синну сол ба вуҷуд меояд. Он дар афзоиши аз ҳад зиёди вазни бадан, асосан аз ҳисоби ҷамъшавӣ, зиёди бофтаи чарбу зоҳир гашта, бо афзоиши ҳолатҳои беморшавӣ ва фавт ҳамроҳӣ мекунад. Гирифторӣ ба фарбеҳӣ дар ҷомеаи мутамаддин новобаста аз омилҳои ирсӣ афзоиш меёбад. бемории фарбеҳӣ ин бемории музмин буда дар зери пӯст аз ҳад зиёд ҷамъшавии чарбӣ мебошад. бемории фарбеҳӣ сабабҳош зиёд ҳастанд. Якум асосии сабабҳои бемории фарбеҳӣ ин камхаракатӣ мебошад. аз ҳад зиёд истеъмол кардани маҳсулотҳои дар таркибаш нерӯи зиёд дорад, карбоҳидратҳои зиёд дорад, асабонӣ шудан, бемориҳои музмин, масалан бемории музмини ғадуди зери меъда, бемориҳои диабети қанд, вайроншавӣ дар организм гормонҳо, аз ҳад зиёд истеъмол кардани баъзи ҳабҳои гормоналӣ ва камҳаракатӣ мебошад. дар кишварҳои гуногун фарбеҳӣ боиси хароҷоти иловагӣ ҳам дар буҷети давлатӣ ва ҳам шаҳрвандон мегардад. дар соли 2019 талафоти кишварҳои G20 аз сабаби мушкилоти вазни зиёдатӣ шаҳрвандонаш 3,5%-ро ташкил дод. дар аксари кишварҳо то 20% аҳолӣ аз фарбеҳӣ азият мекашанд. тибқи баҳодиҳии ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ дар соли 2016 тақрибан 41 миллион кӯдаки то 5 сола вазни зиёдатӣ ё фарбеҳӣ доштанд. кӯдакону ҷавонони аз 5 то 19 сола 340 миллион буд. бемории фарбеҳӣ ба якчанд бемориҳои музмин оварда мерасонад. якум навбат ин ба бемории диабети қанд оварда мерасонад. бемориҳои ракҳои хунгардиш, бемориҳои дил, бемориҳои саратон оварда мерасонад. пешгирии бемории диабети қанд асосан ин зиёд кардани ҳаракат, машғул шудан бо варзиш, кам кардани маҳсулотҳои дар таркибаш шакари зиёд дорад, карбоҳидратҳои зиёд дорад, кам кардани маҳсулотҳои дар кӯчаҳо тайёр мешаванд, яъне фастфудҳо мегӯем, хӯрокҳои тез тайёршуда, кам истеъмол кардани машруботҳо, кам кардани нӯшокиҳои газнок, бисёртар истеъмол кардани дар таркибашон витаминҳои табиӣ дорад, тар меваҳо, кабудиҳо. бо баланд шудани индекси вазни бадан хатари бемориҳои ғайрисироятӣ меафзояд. бемориҳои дилу рак, асосан бемории дил ва сактаи мағзи сар, ки яке аз сабабҳои асосии марг дониста шуданд. фарбеҳии кӯдакон эҳтимолияти фарбеҳӣ, марги бармаҳал ва маъюбиро дар синни калонсолӣ зиёд мекунад. кӯдакони гирифтории фарбеҳӣ инчунин нафастангӣ ҳис мекунанд, хатари шикастани устухонҳо, гипертония, бемориҳои дилу рак, муқовимат ба инсулин дар онҳо зиёд аст ва онҳо метавонанд мушкилоти равониро аз сар гузаронанд. маврид ба зикр аст, ки имрӯзҳо дар кишвар аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи махсуси пешгирии бемории фарбеҳӣ қабул шудааст, ки вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии кишвар тариқи телефонҳои мобилӣ ба сокинон паёмакҳо равон карда шаҳрвандонро доир ба беморӣ ва тарзи пешгирӣ аз ин намуди беморӣ огаҳ мекунанд. мутахассисони шабакаҳои кӯмаки аввалияи тиббӣ ва ҳамчунин табибони тибби оилавӣ бо сокинони минтақаҳо хизматрасонии худ корҳои фаҳмонадиҳӣ мегузаронанд. имрӯз ки баҳри пешгирии сокинони кишвар дар корхонаву муассисаҳо лаҳзаи варзишӣ ҷорӣ карда шудааст, яке аз роҳҳои асосӣ аз ин ва дигар намуди беморӣ ба ҳисоб рафта риоя ва иҷрои он барои ҳар нафар ҳатмӣ мебошад. барои солим мондану ба дигарон тарзи ҳаёти солимро тарғиб намудан қарзи шаҳрвандӣ ҳар яки мост. Қудратулло Раҳматуллоев, Азам Шарифи, ахбор.